Я думаю, мы заслужили бой вечера. Еще у нас бой впереди. Иншаллах, бонус наш будет. дӯстон, агар шумо дӯстдори либосҳои босифат бошед, пас ин ҳама либосҳои мо барои шумост. ин куртаҳо истеҳсоли Кавказ бода матоаш аз лиён мепӯшад. дар тан бисёр шинам бода, дар тобистону тирамоҳ метавонед бабар кунед. ин пойафзолҳо низ истеҳсоли Кавказ бода, аз чарм ва замши тоза мебошанд. сифати олӣ ва дар пой бисёр роҳат меистанд. ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон даставка дорем. барои фармоиш дар WhatsApp дар рӯи экран бода нависед. ба ин монанд либосҳо аз Туркия дар Telegram канали мо ҳаст. силка дар комментария даромада тамошо кунед. салому алайкум дӯстон ва мухлисони MMA тоҷик. ба канали мо хуш омадед. лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. рафтем. суханҳои Раҷабалӣ баёну пас аз муҳорибааш нисбати Аъзам Ғафуров дар инстаграмаш. бигзор худо аз ту розӣ бошад. ман Аъзамро чанд вақт аст ки мешиносам. ӯ бародарам, ҳамкорам ва дӯстам аст. ватандӯстиаш ӯро дар ҷаҳони MMA обрӯманд кард ва барои ба ин мартаба расидан бисёр корҳоро анҷом дод. дар ин роҳ ӯ аз чанд чизҳо даст кашид то аз боварӣ набарояд. алалхусус тайёрӣ барои муҳорибаи охиронаш барои ӯ бисёр душвор буд. аммо ӯ ҳама усулҳояшро истифода бурда муваффақиятро ба даст овард. Тоҷикистон ба пеш навиштааст баёно. бояд гуфт ки муҳорибаи Аъзам Ғафуров бо муҳорибаи Асатиян Вартан аз ҷониби гурӯҳи SAA ваъда дода шуд муҳориба ба коллексияи тиллоии лига дохил хоҳад шуд. чун онҳо 5 раунд як муҳорибаи ҷаззобро барои дӯстдорон ва мухлисони MMA пешкаш карданд. инчунин бояд гуфт ки варзишгарон бо бонусҳо Аъзам ба $50,000 ва Вартан ба $25,000 сарфароз карда шуданд. пас аз ғолибият Аъзам иштирокчии полуфинали гран-при шуд. варзишгари мо акнун бо варзишгари рус Курбон Гаджиев вомехӯрад. Гаджиев варзишгари догистонӣ буда рекордаш ба 19.3 баробар аст. се муҳорибаи охири худро дар лигаи SAA гузаронидааст ки дар ҳамааш дастболо шудааст. Курбон Гаджиев бисёр ҳарифи хатарнок барои варзишгари тоҷик мебошад. аммо ба ҳар ҳол мо ба варзишгари тоҷик боварӣ дорем. умед бар он мебандем ки ӯро низ шикаст дода рохат ба даври финалии гран-при мегирад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони MMA. то видеои баъди шоду пирӯз бимонед.